ассалому алайкум дӯстони азиз. Ирӯз 10 декабри соли 2023 1000 рубле 118 сомонӣ. ирӯза навор дорем Opel Astra F, Opel Astra H, Vectra B, Daewoo Nexi, Daewoo Lacetti, Mercedes-Benz C-Class, як дона мотоцикли фасон бари шумо Toyota Camry, Nissan Maxima. хулоса мошино беҳади бад зури баданд дар ҳамин навори имрӯза. лайкора мезанем, ба канал подписатсия мекунем, качествара баланд мекунем, тамошо мекунем. астраҷиёи зур шуморо интизор бард азиз. барои реклама имо WhatsApp хона ва замини квартира боша роиш кунед. рекламаш ҳисоби мо бард азиз. дар комментария нависта монед аз кадом маркаи мошин шумода маъқулай. нависта монед, худо хоҳад мо худмон комментария мехонем. ҳама мошинои шумода маъқулай мо пешниҳодш мекунем. эълон аз ҳар мекунем шумо качествара баланд кунед, навора тамошо кунед. рафтем тарафи мошино. мегзавем ба якум мошини фурӯшӣ бародар азиз. Opel Astra G ки хоҳиши подписчикҳо буд, краскаи сафедшамо бояд навор кунем. дар шаҳри Бохтар қарор дорад. солаш 1998. нархша 40000 сум меган, бо муомила ҳам дорад. мақсад арзон мешавад бо камтар дига. краска тоза. авиомотори 1.6 6 моҳа документ дора. 4 та электропакет, балоно 80%, камбудиш ҳамин қайки масъалаи печкаш камтар забити шидагиай. тамом. бензин газ кор мекунад. мотор 1.6 механика. касоне ки мехарен ами рақамҳои 917 WhatsApp дора. рақамҳои Русия дастиай. худотон занг зад бо аз номи канали Далер офисер гап занен. занг занен, арзонтон мекунад. маслиҳат кунед бачаҳо. Mercedes-Benz C-Class баҳри шумо дӯстон азиз ёфтем, пешниҳод кардем. солаш 1995. айни ҳол дар душанбе ҳастай мошин. нархша 34000 сомон меган. шӯриш бензини газ. кузов седан, краска тоза, мотор 1.8, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. элегансай 4 та электропакет, люк дорад, центр замок, коробка ходовой соз. срочно фурӯхта мешавад бо нархи 34000 сомонӣ. краска тоза, 4 балон 70-80%, мотор, коробка ходовой зур. касе ки мехара бо маслиҳатам мекунем камтар. маълумотое ки мошин дар рои кардагиян ина мо шумода хондем. худотон бо занг зад бачаҳо пурсон шин. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ бародар азиз. Daewoo Lacetti солаш 2005. дар душанбе 28000 сомонӣ нарх. бензини газ, кузов седан, мотор 1.6, краска сервисир, авиомотор 1.6, коробкаш механика. состоянии тоза. мошин конкретни харидор бошед агар мега занг занен. рақамҳои ами 900 да занг мезанем, бо муомила мекунем. мошин состояниш зурай. хулоса 2005 сол. солаш кӯҳна ҳам нестай. Daewoo Lacetti касе ки мехара ами рақамҳода занг зад пурсем бародар азиз. масъалаи лайкора бинен, навора паҳн кунен. аз канали мо ҳар рӯза худо хоҳад 70-80% мошино савдо мешаванд. албатта ки ба дастгирии шумо бародар азиз. ба хотири подписчикҳо Opel Astra F беҳади бад тозаша ёфтем баҳри ҳамон нафарое ки моро дастгирӣ мекунанд. солаш 1998. айни ҳол дар душанбе қарор дорад. нархша 34500 сум меган. шӯриш бензини газ дар кузови хэтчбек. Astra F хэтчбекаро марамат кунед. занг зад пурсем бо. авиомотор 1.6, коробкаш механика. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мотор, коробка ходовой чотка, документош тамом шидагай. охирон нархша 1 дирам арзон намешавад. беҳуда зангмон назанед. полни мошина қонуну қоида кардагем. илтимос нафарое ки харидори қизиқ ҳастин ҳам рақамҳои 901 да занг занед. мо ҳам мардаке муомила ҳам мекунем. хулосаи гап арзон мешавад намешавад. состояние чӣ хеле гуфтам мега зангмон назанед. хоҳишаи ҳамаи подписчикҳои Далер официал.
دوستان عزیز، نامه‌های ما برای رکلام خانه، ماشین، زمین، کوارتیر باشه رویش رکلامش میکنیم. حاجت به ماشین بزرگ مردن نیست. کانال ما خودش ماشین را سودا میکنه. بچه‌ها لایک ها را بزنین، نوارا در چی تماشا کنین. اوپل استرا اش برادر عزیز، سال 2006 در دوشنبه قرار دارد با نرخ 63000 سومانی فروخته می شود. سوزشورش بنزین گاز کузов универсальный ҳама курай, такси заданда беҳати бад удобнияй. хулосаи гап мошин гизалай бадай 63 тамега бо муомила ҳам дорад. авио мотори 1.6 коробкаш механика, срочна фурӯшӣ бо нархи 63000 сомонӣ. нафароне ки хоҳиши харидории Opel Astra Asha дорен, рақамҳои 550 занг мезанен, мерен мошина мехарен. оиди нархи наво бо маслиҳатам мекунам. мототсикли фурӯшӣ бародар азиз, нархша 9500 сомонӣ меган. мақсад адресша нагуфтан буда. ватсап доран, рақамҳои 925 24 соат занг занен. мототсикла аз Русия овардагиян, сум дар кора мефурӯшанд. просто дар як палажен мега ғалтидагӣ мега сумон дар кора. хоҳиш кардан ки касоне ки харидори аниқ ҳастен, ҳамон нафаро метавонед дар ин рақамҳо занг за, оиди мототсикл маълумоташро мегирен, омада бахарен ша. сумон дар кора мефурӯшем ша. Nissan Maxima бародар азиз, соли 2000 айни ҳол дар душанбе қарор дорад. нархша 27000 мегем, бо муомила мекунем. зӯшориш бензини газ, кузов седан, мотор 2.5, коробкаш механика. мошин балонош 80%, краскаш тоза, даруни мошин тоза, беруни мошин тоза, мотор, коробка ходовой зуреб бадай 27000 мегем, бо арзон ҳам мешавад. мотор 2.5 механика, Nissan Maxima задагӣ нестай. мотор вагон дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. касоне ки харидор ҳастен, ҳамин рақамҳои 900 900 820 занг за маслиҳат мекунем. бо мошини фурӯшии навбатӣ бародар азиз, Toyota Camry шумо хостен, мо барои шумо мондем. дар душанбе қарор дорад 120000 сомон нархаш. сӯзишвориш бензини газ дар кузуфи седан, авио мотор 2.5, коробкаш автоматика. срочна фурӯшӣ Toyota Camry американка мега. бениҳоят мошин тоза дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. задни камера дорад, кондитсионер ях кор мекунад, мотор, коробка ходовой соат борин 100%, мошинча эскай тоза, салон сиёҳ, мошин нозада, срочна бо нархи 120000 сомонӣ мефурӯшем. оиди нархш бо маслиҳатам мекунем. касоне ки мехарен, рақамҳои 716 занг за, оиди мошин бо маълумоти пурраша бигирем бародар азиз. мошини навбатӣ Opel Vectra B. ростӣ дар аму комментария як бачаакай 3 бора 4 бора ҳамин наворда ба забони узбекӣ менависа ки ай шумо хоҳиш ҳамин Vectraҳои краскаи сафед пешниҳод кунен. ҳаминро ёфтем акаҷон. соли 2002 дар душанбе қарор дорад бо нархи 54000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини газ, авио мотор 1.8, коробкаш автоматика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 1 сола тонировка, гази евро 4, 4 электропакет, кондитсионер, мультирул. мошин алиш намешавад, камтар бо муомила мекунем. оиди нархи мошин. мошин тозаҳакай, ба тамоми проверка мошин тайёрай 54 сомонӣ. касе ки мехара, марамад рақамҳои насасида занг занед.
боз як дуна дига Opel Astra-ҷи бари подписчикои худам. раҳмат ба ҳаматон бачаҳко по-братски мара дастгирӣ мекунем. беҳад хирсанд мешавем да ҳамин дастгирӣ бисёр шавагар. дар хуҷанд қарор дорад 55,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини газай, кузовиш хчвекай. абиё мотори 1.6 коробка передачи механика. солиш 1999 55,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Opel Astra-ҷи вариантҳои алишира мебинем. агар имкон боша худотон пешниҳод кунед, бо чақчақа мекунем. 4 баллончаи 70-80% дорад. краскаш беҳади бад тозаҳакай. моторчаш 1.6 коробкаш механика. нафарои харидори қызиқ бошен агар моан мардакем ягон сум бо ин тараф арзон мекунем. Daewoo Nexi бардор азиз. Daewoo Nexi солиш 1995 дар ноҳияи Рӯдакӣ, Ленинский район дар мошина айни ҳол нархша 15,000 сомонӣ меган. краскаш тоза. мошин дар кузови седан, авио мотор 1.6 краскаи сафед. коробкаш механика. мошин худаш нахадо. касоне ки мехара фикр мекунам 15,000 сомонӣ уқа нестай. чизе дар корай айкиҷои Тоҷикистон то вақте ки далер официал дар ютубаи бачаҳо пешниҳод кунен, шумо хоҳиш кунед, мо баҳри шумо лабои мошина кофта меоем бачаҳо. масъалаи Nexi хати 907 да занг мезанен, оиди Nexi маълумотои параша мегирен. гап занен арзон накуна. аз номи канали далер официал гап занен. иншоалло ягон сум скидкатон мекуна. хулосаи гап дил биё қанд бихо. занг зад пирсем бо худтон. дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, номерои мо барои реклама мошин, замин, хона, квартира боша рӯишен дар ҳамин рақами 931 рекламаш аз ҳисоби мо. ай ҳамаи шумо хоҳиш по-братски лайкотона бизанен, подписатсия кунен. ҳамин мошин нахаренам, подписатсия кунен. чизе ки ёфтем рӯӣ кардан, шумо хоҳиш кардем, мо баҳри шумо мондем. воқеъ дар амони худо то пага рӯзи дигар. хай бачаҳо.